Ассалому алейкум. Ба кулли дӯстдорони футбол, ба кулли подписчикҳо саломи гарми мо аз варзишгоҳи Стефен Бричи Челси. Бо хоҳиши чандин мухлисо, чандин подписчикҳо имрӯз омадем Стефен Брич то як видео кунем, дар канал гузорем аз бозии Челси ва Манчестер Сити. Марҳамат, хеле мемонед дар хафои мо Стефен Брич аст. Бо мо бошед, мо мерем аз хафои видеокунӣ. Дастгирия фаромӯш накунед ҳатман. бале, ин ҳамон Стефен Брич аст, варзишгоҳи хонагии Челси. Хеле инҷо мебинед ин аксҳое ки дар инҷо дида истодаед. Ин ҳамон ҷоизаҳое ки Челси ба даст овардагиай. Ногуфта намонум ситораҳои футбол, яъне легендаҳои футбол бисёр дошт Челси. Дидие Дрогба, Фрэнк Лампард, Ҷон Терри, Флоран Малуда. Бози насиб боша онаҳо кунҷак да суратҳошон аста, ҳар якташа рафта нишон метем. То оғози бозӣ 1-2.5 соати дига боқӣ мондагиай. мухлисоям оста-оста ҷамъ шуда истодаянд. мо боше мерем аз хафои видео. Бо мо бошед, дастгирия фаромӯш накунед. ин ҳама видеои ҷонканӣ мо барои шумо. Бо мо бошед. Стефен Брич, ассалому алейкум. Марҳамат, Петр Чех. ин ҳамон Петр Чехе ки ин пеналти Арен Робена гирифта буд, агар ёд дошта боше, финал бо Бавария. Мерем давоми легендаро мебинем. ин Марсел Десиелай, фаронсавӣ. Киро мебинем дар инҷо? ҷаноби Дидие Дрогба. ҳамон Дидие Дрогбае ки солҳои зиёд қаҳрамонӣ кардар, яъне ҳунарнамоӣ кардар Челси ва ҷоизаҳои бисёрам ба даст овард. Аз он ҷумла ҳамин лигаи чемпионое ки мебинед. Дидие Дрогба. инҷо даромади варзишгоҳ аст. инҷо магазинаш. насиб кара бошад медароем. боз ман легендаро давомаша дар шумо нишон диҳам. ба ҳатман варзишгоҳам медароем. ин байрақе ки дар боло мебинед, аҳамият натиҳед. ин ҳамун Ҷон Терри. Ҷон Терри ки солҳои зиёд капитан буд. марҳамат, Ҷон Терри. иша Хасселбанк. ин ростига ман нуқа маълумот надорам дар бораи ин футбол. боз дошта бошед, марҳамат, дар комментария бинависед. мо мерем давомаш. хурдакак аст стадион, ростига бовар кунед. ина бинед чӣ хел гӯем, улицаҳош гӯем хурд аст. Эшли Кол, марҳамат, Эшли Кол яке аз легендаҳош. Рон Харрис, и дар қайди ҳаёт нест. ҳозираш да вот Фрэнк Лампард. Фрэнк Лампард ям легендаи основной ва капитан буд. Конечно, ҳамаи ҷоизаҳое ки овардаган, аввалин дараҷа Жозе Мауриньо буд. тренерои маъруф доштан. Карло Анчелотти, Антонио Ди Матео буд, итальянс. Денис Вис. инашам воқеан ман маълумот надорам. инҷо мегузарем Бранислав Иванович. яке аз футболбозон ки метавонист бо забони русиё озодона сухан кунад. хулосаи халин легендаҳош инҷа бисёр аст. ина Петр Банетти, итальянс. Гианчели, инаи Виали, инам Италия. хулоса ина welcome to the Shed World. инҷо ҷое ки бояд аз инҷо автобусо биёянд, мо он тараф мераванд автобусо. вале унҷо ҳам насиб карда бошад, ягон кадрат мегирем. боқӣ бо мо бошед. ина мағозашам дур омадем. ҳозир нарх навои пироҳанҳои хонагию меҳмониша мебинем. 79.95 80 паунд. бовар кунед, ганда қимаде. чанд намуд шайда, марҳамат. наи шарфакошай. боз як нарх якташа мебинем. ина 15 фунт стерлинг.
پایین ویدیو دا باش میمونم توجیهات چند سومون میشوه خلاصه اینا درون استادیوم هم در اومدم توخیم زی بدایم اینا جوی ما اینا This song is a dedication to those who gave their lives. دقیقه 24 سیتی پنالتی گرفتار با ارلینگ هالند میزنه نو بالچکه منچستر سیتی یک نو با فایده سیتی لوه می بردارم زد یک رحیم سترلینگ 2-1 با فایده ای چلسی اوزم گرفت اگر داد گیرم اولا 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 دوام بازی ها تماشا بکنیم 45 minut da سیتی باز زده حساب 2-2 مساوی دوستان توخیم داد گل یکم ایسان پرید راوی پرریف دک ولی تنفس برمیگردیم ولی 15 minut تماشا بکنیم فقط چلسی دوست کاکوی ماچ ها گفتی روسو قسمی دویم سر نشیده که هالند باز زده 2-3 با فایده سیتی حتی بالچکاش جشن میگیره که گل شد اینا هالند میگن سه و سه شدن گل همه بونو پراسته تماشا اینه سوپر جکسون 86 minut سیتی زدک 7 گل تیار как жалко چلسی دا خیلی باز جدیدگی نبودو 4 Come on, Chelsea! بازی را تماشا کرده باشه مرحمت داکیومنتری بنویسن از شنیتونا خدا حافظ تا ویدیوهای آینده حساب 4